дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон маош, нафақа ва стипендия зиёд мешавад. тоҷикистон моякӯби бо сеюм вояи ваксинаи зидди ковидро эълон мекунад. раиси шаҳри душанбе аз сокинони пойтахт даъват ба амал оварданд ки дар маъракаи эмкунӣ фаъол бошанд. беҳтарин андозсупорандаи тоҷикистон дар соли 2021 маълум шуд. тоҷикистон ва туркия ба мувофиқа расиданд ки рӯзҳои фарҳангӣ баргузор намоянд. дар Москав аз эҳтимоли ҷорӣ шудани маҳдудиятҳои муваққатӣ изҳор доштанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маоши кормандони давлатӣ, нафақаи пиронсолону маъюбон ва идрорпулии хонандагонро зиёд мекунанд. фармони афзун шудани маошу нафақа ва стипендияи донишҷӯёнро санаи 13 январи соли равон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расонинданд ва хадамоти президенти кишвар матни онро нашр кардааст. манбаъ меафзояд шурӯъ аз 1 январи соли ҷорӣ маоши хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва дигар кормандони ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда мешавад. ҳамзамон бо фармони роҳбари давлат аз 1 июли соли равон маоши кормандони тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ ба андозаи 600 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. ҳамзамон маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф ба истиснои кормандони раёсати Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва муассисаҳои тобеи он, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар ташкилотҳои буҷетӣ 20% зиёд карда мешавад. маоши вазифавии кормандони ҳайати техникӣ ва хизматрасонӣ, мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти судӣ, прокуратура ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ки аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд, ба андозаи 20% зиёд карда мешавад. тибқи фармон стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва дигар намудҳои стипендия аз ҷумла стипендияҳои президентӣ ба ғайр аз курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 20% зиёд карда шуданд. ҳамзамон андозаи нафақаи амалкунандаи нафақагирони ятим ва нобулиғон ки бинобар маҳрум шуданд аз саробон ба онҳо дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони Тоҷикистон ва қонуни кишвар дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ нафақа таъин ва пардохт мегардад ба андозаи 25% аз андозаи ҳадди аққали нафақаи аз рӯи синну сол муқаррар гардида зиёд карда шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ фармон доданд ки амалишавии фармони мазкурро дар соли 2022 аз ҳисоби маблағҳои дар буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои маблағгузории фонди музди меҳнат ва таъминоти нафақа пешбинишуда, маблағҳои бақияи озод, иҷрои барзиёди даромади буҷети ҷумҳуриявӣ, буҷетҳои маҳаллӣ ва буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби сарфаи дигар моддаҳои хароҷот, маблағҳои захиравии буҷети давлатӣ ва маблағҳои махсуси ташкилотҳои буҷетӣ таъмин намоянд. роҳбари давлат ба ҳукумати кишвар 3 моҳ муҳлат доданд ки қарорҳои худро ба фармони мазкур мутобиқ намоянд. дар ин бора Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин шуда табибон вояи сеюми ваксинаи зидди COVID-19-ро мегиранд, хабар доданд аз Вазорати тандурустии Тоҷикистон. ба гуфтаи сардори раёсати амнияти эпидемиологии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар Наврӯз Ҷаъфаров, дар навбати баъди омӯзгорон, хизматчиёни давлатӣ ва табақаҳои осибпазири аҳолӣ бояд вояи сеюмро бигиранд. мақомоти кишвар бо дар назар дошти пайдо шудани як штамми нави коронавируси омикронӣ ки дар кишварҳои ҳамсоя ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон расман сабти ном шудааст, ба реваксинатсия шурӯъ карданд. Ҷаъфаров қайд кард ки аллакай дар пойтахт задани вояи сеюм ба тамоми кормандони соҳаи тиб шурӯъ шудааст. минбаъд вояи сеюми ваксинро пизишкони манотиқи дигари кишвар низ мегиранд.
соли сипарӣ шуда бо мақсади пешгирӣ кардани пандемияи коронавирус COVID-19 1 миллион воя ваксина ворид гардид ки то имрӯз 725 000 нафар сокинони шаҳри Душанбе ки 100% гурӯҳи мақсаднокро ташкил медиҳанд эм карда шуданд. таҷрибаи тиббии ҷаҳонӣ исобит намуд ки роҳи ягонаи эмин мондан аз ин беморӣ ва наҷоти ҳаёти инсон танҳо эмгузаронӣ мебошад. чунин таъкид намуданд раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷаласаи ҷамъбастӣ оид ба натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии пойтахт дар соли 2021 ки дирӯз баргузор гардид. дар ин бора ба Амидховар дар шӯъбаи иттилоотии дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе хабар доданд. дар ин робита раиси шаҳри Душанбе аз сокинони пойтахт даъват ба амал оварданд ки дар маъракаи эмкунӣ фаъол бошанд, худ ва аъзои оилашонро эмгузаронанд то ин ки саломатии наздикон ва аҳли ҷомеа ҳифз карда шавад. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохторҳои дахлдор дастур доданд ки аз моҳи феврали соли равон эмкунии навбатӣ ва пурраи сокинонро оғоз карда дар баробари ин корҳои фаҳмондадиҳиро доир ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ вусъат бахшанд. бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк беҳтарин андозсупоранда дар соли 2021 эълон шуд. иттилоъ медиҳад дафтари матбуотии бонки давлатии амонатгузорӣ. тибқи иттилои манбаъ дар асоси хулосаи комиссияи кумитаи андози Тоҷикистон Амонатбонк барои иҷрои софдилонаи қонунгузории андоз саҳми арзанда дар рушди иқтисод ва буҷаи давлатӣ андозсупорандаи беҳтарини соли 2021 интихоб шудааст. манбаъ ёдовар шудааст ки кумитаи андози Тоҷикистон дастовардҳои бонкро ба назар гирифта бори дуюм аст ки Амонатбонкро ба гурӯҳи андозсупорандагони беҳтарини сол дохил менамояд. Амонатбонк минбаъд ҳам дар ҷавоб ба чунин қадрдониҳо дар доираи қонунгузории амалкунанда иҷрои саривақтию бемамонияти ӯҳдадориҳои худро дар назди буҷаи давлатӣ таъмин хоҳад намуд, қайд кардааст бонки давлатии амонатгузорӣ. вохири сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Туркия Ашрафҷон Гулов бо вазири фарҳанг ва сайёҳии Туркия Мехмед Эрсой баргузор гардид. дар ин бора Амидховар бо истинод ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. зимни вохири ҷонибҳо вобаста ба корбариҳо дар доираи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Туркия оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва комиссияи муштараки соҳаи сайёҳии Тоҷикистон ва Туркия ибрози назар намуданд. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади васеъ муаррифӣ намудани иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба шурӯъ аз 1 январи соли 2022 ҷорӣ гардидани низоми бидуни раводид ворид шудани шаҳрвандони Туркия ба Тоҷикистон сафорат ҷиҳати ташкил ва баргузории форуми сайёҳии ду кишвар дар яке аз шаҳрҳои Туркия кор бурда истодааст. инчунин ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки ҷиҳати рушди ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳанг байни ду кишвар чорабиниҳо ва конфронсу нишастҳои дахлдор аз ҷумла рӯзҳои фарҳангӣ ташкил ва баргузор намоянд. ёдовар мешавем ки шаҳрвандони Тоҷикистон низ метавонанд дар ҳудуди Туркия бидуни раводид то 90 рӯз будубош намоянд. дар сурати авҷ гирифтани штамми Омикрон эҳтимол дар Москав боз маҳдудиятҳои муваққатӣ ҷорӣ шаванд. мақомоти Москав ҷорӣ шудани маҳдудиятҳои муваққатии навро бинобар паҳн шудани штамми нави Омикрон истисно намекунанд. дар ин бора Россия 24 бо истинод ба муовини бахши сиёсати иқтисодӣ, моликият ва замини раиси шаҳр Владимир Ефимов хабар дод. ба гуфтаи ӯ шаҳр барои кор дар чунин шароит омода аст. агар чунин зарурат ба миён ояд мо ҳатман маҳдудият ҷорӣ мекунем. пеш аз ҳама сарбории муассисаҳои тандурустиро назорат мекунем, афзуд Ефимов. ба таъкиди ӯ ҳоло аз маҳдудиятҳо гуфтан барвақт аст. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо тансиятиву хонабодиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.